тамошобино айдод вой одамои хона поён омадам. Нигоҳ кунед инҷа дутта гули мош гуфта ғармаш ов додан дар корам. Инҷара амирӯз ман шавм видео кардам ку ҳама ҷура ов додум. Ана шланга ирӯз поёна ов метим инҷа бояд савз боша. Ана ки тамошобино гӯш кунед ки чӣ ҳодиса рӯй дод дар бораи канал гап мезанам то нозим. дар бораи канали Таҷмама шоу канал соли 2018 кушодагим вақте ки шаҳри Эслои нав рафта будем уже ма дигим канал макшодум. Канали якума соли 2016 макшодагим. Канали Таҷмама шоура соли 18 алакай маза ютуба ки чашидем. Соли 18 канали Таҷмама шоура макшодум ва дар ин вақт ма дар дуруни вай чизое набуд ки партофтум. ҳам саҳначиҳо чӣ хеле медонед, саҳначиҳо даромади нағз доштанд ва фақат баъд соли 19 ҳамхел ютуб чӣ кард, детский контента дигар продвигат накард. Саҳначиҳо уже дигар фоида намеовардан ва чӣ дам топ дам намебиромадан, рекомендатсия дам намебиромадан. Ана баъд хулоса канал анаки нигоҳ кунед 18 ай нимаи 18 кушода будам. хай 19-20-21 сол канал масалан кор кард, хай пул кор мекард. охирон вақт резко подписчикаш зиёд шуд, намедонам 7000 буд, ам як моҳда 12300 шуд ва просмотрои видеошам нахстар шуд. бисёриҳо дар комментария менависдам ва неки хатогии ма ҳамин буд ки ма уже ранги канали навасной карда будам шуда. ягон чи ай чӣ меёфтум, ай фейсбук медидум, дар иҷа мепартофтум. ягон вертолёт омадестян, ягон хабар медидум. Масалан агар сурат қатӣ буд, суратоша мемонум, худам озвучка мекардам. масалан мегуфтум ки бародарои нам хеле гап шида чика куша бибесе вертолёт абин ба куҷо ба самти куҷо дар хонаи мо қолин чуштестиян. баъд хулоса ҳама хай рафт пеш нағз ҳамин моҳи охирон беҳад нағз кор кард, шумо қатӣ гуфта будум ва дар ҳамин ҷа рости гап я ду видеои ма ай чанд каналои дига буд. тикток ма мегирифтам, ай канали вкд хабар медиятаку. баъд ай вкд одамои нағз буданд. мисол мара навистанд ки апа видеота удалид ки то соати 3 ки мо жалоб барои мекунем ё удалид мекунем хидмон. ман гуфтам ки хай ман шуморо таблиғот кардестам ку ки шумо оперативна кор мекунем. ҳамурам видеое ки ҳамсоямон бача ака додар будан ку проблема доштан, киш додаракаша ҳаму буд. не ки вкд мара жалоб барои накард, видеора ма удалид накардам, шухи ба шухи комментарияда фақат гап задем, тамом. хулоса баъд аз он ман видеои Мадина Басаевра суратошо партофтум ва Панҷгонико соҳиби хона шудан. шумо видеоро дидагӣ. дар видео тамошобино суратҳоро ай фейсбук гирифта худам озвучит кардагим, суратҳоро ай инстаграм ай Мадинара гирифта худам озвучка кардагим. не ки дар ҳамин видеои ма соҳиб пайдо шуд. ман намедонам чӣ хел ютуб раҳ дод ки мара жалоб барои кардан ва гуфтанд ки нами видеои канали Тоҷикистон HD телевизиони Тоҷикистон. гарчанде ки ман дар канали Таҷмама шоу ягон дона видеои канали телевизиони Тоҷикистон нагирифтам ва ҳеҷ вақт видеои канали телевизиони Тоҷикистон ки фақат дурӯғ мегӯям мада ҳеҷ вақт дар кор набуд. гова бинед. баъд дӯстони азиз ҳама хел шуд ки дута жалоба омад ҳамин ду видеода. яке видеои Мадина ки дӯзӣ набуд, худам озвучка кардаги будам ва худам мусиқӣ мондаги будам, сурат буд. дуюмуш видеои Панҷгонико соҳиби хона шудан. инам сурат буд. ягон кадри видеои набуд ки ман бигӯям ки ман нарушения кардам. суратҳоро ман ва сайти Азия плюс гирифта будам. буданд дигар видеое ки масалан дар ҳақиқат ман каналҳои Парвиз ТВ ягон ҷои дигар медӯзидам, леки иҷода ман аз самом деле дӯзӣ накарда будам ба ӯ дараҷае ки ютубам хеле ҷазотия мара. ба ҳар ҳол масалан Мадина Басаева суратош буд. не ки ай канали вкдро ман ҳама вақт медӯзидам. рости гап дӯсто мепартофтам. дар оҷа просмотр надошта вкд хабар метиҳад. канали ваё нав заблокировать шуд, канали нав кушодагиан. хулоса уже дута жалоба омад. ман гуфтам ки хай тамом ака дӯзӣ бас, баъд аз он дигар ман дӯзӣ намекунам гуфтам. дӯстони азиз ва ҳама хел шуд ки шумо медонисте ки канали ман ҳамин чизое ки занако қати вобастая, ҳамин хеле чизо ман мепартом. ва канали Ҳусейн Ашуровда
видео буромада буда ки зане ки гурдаша мефрӯхт. Шумо шоҳиди ҳамин видео будем. Не ки ман ин видеоро ай канали Ҳусейн Ашуров нева ай тикток се часп буд, ман сохранит карда часпонда будам шон. Як видеои чанд дақиқаи нашид ки ман партофтум шуда каналам дар бораи зане ки мегам ман гурдама мефурӯшам, ман ин хел, ман он хел. Ҳамин видеоро партофтум. Просмотри у қадарам нагирифта буд дӯсто. Бовар кунед 1800 просмотр гирифт. Жалба омад. Сеюм жалбае ки уже ютуб тамом. Баъди сеюм жалба тамошобино каналта заблокировать мекунад. Агар хата бизани бикшиям. Як вариант дора. Тамом. ҳозир ман мегӯям чӣ вариант. Хулоса ин видеода жалба омад. Ман даромадам дидим одаме ки мада жалба рои кадай Ҳусейн Ашуров. Шумо ҳаматон қариб ки мешиносе. узви гурӯҳи 24 ва худаш канал дора. Канали Ҳусейн Ашуров ва бо барномаи ҳақ ва ботила ям хеле барнома доранда. баъд гуфт ки ҳамин заявитель Ҳусейн Ашуров барои нами видео тада жалба рои кадаgai мо каналитра маҳкам мекунем барои ки ту уже сета жалба дорӣ. баъд ман гуфтем ки хай Ҳусейн Ашуров мо одамои нон намакхӯр, мо якҷоя масалан дар Европа будем. вақтш буд ки фикрои мо ҳамаш як буд. масалан озиам баъзе фикромон мумкин ки якдигар қатъи як самта боша, баъзе фикромон масалан мухолиф биромада боша. Не ки мо мисол бегона набудем, мо мешинохтем якдигар. акай ман қатъи ва ё нон намахӯрам. ман гуфтам Ҳусейн Ашуров тамом масъала ҳалла ишай худмона гуфтам. масалан ман гуфтам ки ман хай менависимша ёки зангш мезанам. мисол мо дар комментариҳо гап мезанем дар фейсбук бисёр да ба аҳамият надодум. хай чӣ шуд вақте ки ҷалба меояд тамошобино блогерои нав да дахл дораи гапҳо мумкин ки подписчикода история интереси набоша. вақте ки ҷалба мебиёяд шумода як вариант метиҳад. мега ки ту вақт дорӣ ҳамин 7 рӯз ки иск битӣ бугӯ ки ҳамин видеои худа исбот кунӣ. не ки ман исбот карда наметавонам ки видео дар ҳақиқат видеои ман набуд. вақте ки вай ҷалбаҳо омодан ман навистам ки ютубда ки ютуб ин видеои худ ман мисол ман ягон видеои бегона нагирифтам. гуфтам ман ай сурат аз вучид кардагим не ки ютуб ба назар нагирифт. гуфт мо проверка кардем фаҳмидем ки ин видеои ту нестай. бо як ҳодисаи дигар оз дар миёна гап бисёр мешавад. хай мегӯм тон дар эфир гуфта будам. як 2 рӯз пеш дар канали нону намак видео мепартом. як кадр ай видеое ки мо тарбуза вай блендер қатиза дестемон дар рӯш ях меандозем мепартоем. просто ман вкусный коктейль арбузный навистем чизе партофтум. моҷад медумонам скриншотча. ва ҳамин вақте ки мепартом резко жалба омад мада тамошобино. ҳамин хеле жалбае ки действительно кор мекунад. якум жалбаш омад дар канал гуфт ки шумо нарушение правил кардем. ман гуфтам чӣ нарушение боша? медорам дуруст мебинем. нарушение правилае ки обнажённое тело нишон додем ва нарушение правил в отношении контенти секс навистаги бучи озамҷа мемонам бина шумо боварам кунед ва обнажённое тело ҳамин хеда короче ҳамин шаҳвата чизи шаҳвонӣ монди ту гуфтак. гарчанде ки дар уҷа мо микс блендер қатъи тарбуз ях як дасти ануш метова тамом дигар ягон чӣ дар уҷа набуд. дӯстони азиз ва ман обратно навистам ютуб ба русиха навистам бор хушрӯ нигоҳ кун. дар уҷа ягон чизе ки вобаста ба секс ҳастай нестай дар у канали ман. одам нигоҳ ку гуфтам дар уҷа коктейли тарбузи қатъи яхай. дар ҳамунҷа се чиз нишон додааст. як дасти одам тарбуз ях я блендер хайна 4 чиз тамом хушрӯ нигоҳ ку гуфтам ман ягон чи нарушад накардам. бахай саҳар актуб омад ки хай мебахши хатогӣ мекуна ютуб мо хато кардем. гуфт жалбаша гирифт видеора ҳуй кард. не ки дар мавриди Мадина Басаевара видеоши кӯдакои 5 кӯдака мара ютуб ба назар нагирифт гапҳома ва ҳамохе жалбаҳоро монд. хулоса ман дар Ҳусейн Ашуров расида будам. баъд шабона вақте ки меҳмонон рафт ман гуфтам ман Ҳусейн Ашурова занг мезанам. хай мегӯм мебахши ман видеои тура мондум ман хато кардам. ҳамахе хай ҳама рафтан ҷобаҷо шуданд. ман занг задам гуфтам ассалому алайкум нағзен созем. хай нағзи сози чӣ ман гуфтам ман як хато кардам ман видеои хута мондум. гуфтам мада жалба омадаги ай худод. гуфт номи канали чиае? ман гуфтам номи каналам таҷмама шоувай. гуфтам хай худод медонӣ гуфтам вазъияти тоҷикистона. дар тоҷикистон маблағ кор кардан беҳад қина. ин канал ягона даромаде ҳастае ки гуфтам ягона даромади оилавии моае. гуфтам в основном даромади асосии оилавӣ ҳамин каналае. гуфтам хай ба назар бигирда мисол ҳамчун мазлумора дар видеош мега ки мо пушти мазлуморо мегирем ва халқи камбағала ёрдам мекунем. ман хеле фаҳмондумша ки даромади асосии оилаи ман ай ютубай. ман хай хато кардам. гуфтам ман видеотро гирифтам
аки мақсад аму жалбат агар тони бигир гуфтам бафки ту чо мара напурсиди видеора монди хай рост гуфт видеои вай буд вай ҳақ дошт гапа гува ва як ҷумла гуфт ки ман жалбама намегирам гуфт ман мардакам ман як гап дорам гуфт гапи мардак яке ман жалбама намегирам ман гуфтам хай майли ака саломат боши назмоне муваффақият телефона киштам хай рости гап настроениям вайрон шуд бисёре гуфтам ту барои ютуб нахоҳам ка настроеният вайрон шава ман гуфтам дӯстои азиз ман барои ютуб настроениям вайрон нашуда ман барои вай настроениям вайрон шуд ки ман одами мешинохтагӣ ман масалан манам хеле хоҳиш кардам ба назар нагирифт ман гуфтам майли агар ягон бегона мебуд ман мегуфтам ки ҳо на ки ҳамон одаме ки мисол шароити тоҷикистона медона масалан худаш канали ютуб дорам медона ки чӣ хел қинай подписчик ҷамъ кардан масалан ва ҳамихехай хулоса ман гуфтам ман ҳами абид нашуд ки мисол ё одаме ки ман мешиносам чӣ хел бигем нону намакхӯр мисол ҳамхел рафтор кард гуфтам хай ӯ ҳаққай мисол ӯ ҳақ дора барои ки моли ӯ буд дар инҷа ягон чӣ гуфта масалан ман наметавонам худам оправдат кунам ки ман короче анаи одамгарӣ накарда туда суда не хай мардак гапш як буда мардак ба назар нагирифт ҳеҷ гап не ака ютуб ба назар нагирифт ҳеҷчӣ ба назар мегира хулоса ҳама хел дӯстони азиз дигар тамом канал тамом сетаи жалбаи асосӣ дошт рӯзи чандум буд намедонам рӯзи 26 мада сроки охирон шуда ки заблокировка мешавад канал ту гуфто 26 вақт дорӣ ки масалан ё соҳибои каналҳо қатъи ки туда жалбароӣ кардиан гап зани жалбаошона гашта гиранд ё ки ҳақиқат агар дар тарафи ту бошад ту мода мактуб кун мо месанҷем ман мактуб кардам хай дар ду ҳолат ба назар нагирифт ин ҳолати видеои ҳусейн ашуров дар ман мактуб карда наметавонам барои ки ин воқеан видеои ман нестай ба ҳамин хотир хай ман гуфтам шит ҳарчи боду бод заблокировать шава бо канали нав мекушоем ва рӯзона бода фикрам зад ки хай ҳусейн ашуров майли гуфтем ин одами адолатпарвара як тараф мемонему биё ака ӯ дуюм канал ша хай ку як бора пешаш бигзарем ки хай акаи додари мақсад жалбота яке мегири дилат месӯза хай ман навистам ассалому алайкум ватсап мада нависе гуфтам тоҷикистон HD бомад байрақ значоки мессенҷершон амун чиз почташтонда байрақи Турция бромадак да ман гуфтам ҳарчи бошад дар Турция ҳами зиндагӣ мекунад канали тоҷикистон HD баъд кимсиз нависту рои каҷа скриншотора мемонам хаба ман навистам ба русӣ гуфтам ой кимсиз боша гап мара значит намефаҳма ба русӣ навистам ки вы напишите мне пожалуйста да ватсап навис гуфтам ман хеле канал дорам мада жалба рои кади мара заблокировать мекунам гуфтам ту метавони ки жалбата гашта бигири гуфтам хаба чӣ канал дорӣ хаба таҷмама шоу бо ҳамон история чанд подписчик дорӣ 12300 монетизация гиронай ҳо ана баъд гуфт ки чӣ ма гуфтам ки хай вая гуфтам бисдоштем ки даромади ҳами як оилаи калонай ҳами гуфтам агар ту битони ҳамира бигирӣ кори беҳтарин мешава як жалбата ақаллан якташа мегирифтан канали ман маҳкам намешад баъд ки одамара одамон кор мекунанд гуфт ин мо пул метиҳем вайда ман гуфтам чанд пул додан дар кор махлуқ кардам хай 1000 сум ягон намедонам рублей қадима омӯхтан шудам хай 2000 3000 рублей гуфтам да услугои ман худаш ҳами 1000 рублей 2000 баъд ки $120 ту мети гуфт ман жалбаома мегирам скриншотро мемонам ман жалбаома мегирам гуфти $120 мети ман гуфтам ки ман ин қадар пул надорам ҳозиртара битам гуфтам ана ба гуфт хай $80 мада мети ман фикр мекунам менависам дар тамошобинон ва ман фикр кардам гуфтам ки ман ҳозир ира $80 метиҳам ин ду видеое ки худам дар бораи Мадинаву Панҷгудака кардам мегира удалит мекуна пага саҳар ман бо канал майнав барқарор мекунам бо видео мебурам бо жалбароӣ мекунам омӯхта мешава карат бо 50 буте бо 30 буте чӣ дар кораи мада маълум чӣ гуфтам айса пас видеома худам ҳамон ахборора ба таҳанам нақл мекунам канали нав мекушам неки мисол маводи бегона дигар намемонам умуман ҳами хатогиҳо дар роҳ наметиҳам дар иҷа ҳеҷ ка гунаҳгор нестай беғарз айма дар канала маҳкам шавиш баро ки бисёриҳо вақте эфирда гуфтам иро ҳақорат кардан уро ҳақорат кардан ӯҳо ҳаққанд тамошобинон аммо мисол соҳиби видео ҳаққай нахоҳ намегира уро вай кардан дар кор нест маълумат кардан ки ту масалан канали иро маҳкам кардӣ вай мегӯяд видеои май хулоса ҳама хел канал ҳама хел маҳкам шуд яна имрӯз рӯзи 22 май тамошобинон ана рӯзи
26 канал полни маҳкам мешава. ин наиҷамаш мода чиёша мемонам омадагие ки рӯзи 26 каналите маҳкам мешава. Ман видеоам аз качат кардам, гирифтам видеои ма беҳад бисёрам. баъд ман жалка видеои саҳначаҳои хуштоманд ҳамино инора ман ҳамаша дар канали Дилафрӯз мепартом. видеои ягон чи мечашем мерафтум тамошобино инор дар канали Нон Намак мепартом. хай ягон видеои ахбориён боша ки кадомеш ки сбор буд ман вайро наметавонам ку павторна мисол партофтам ваю просмотрои бисёр доштанд. مثلا قدم قربون ما سر نمیپرتم که این حالت ها уже گذشتن رفتن. چیزایی که افترز که خدمت میپرتم دیگروش удалит کردم، چند تاشا удалит کردم. خلاصه همین بود قصه کانالی تجمع شاورا محکم شویش و همه بلاگرها را گفتنیم که ویدیو خطونمونه کم مونه دیر مونه ای خطونمونه که پگه اینم خیلی مهنتی 3 سالتون در 1 دقیقه میتونه که نست نابود شود. مثلا істочники درآمد انا که نگاه کنیم وقتی که ما کانال درآمد میگرفتیم تو حاضر ما یک کانال دیگر با پول میخزونم تو پادپیس چیک جمع میکنم تو مینوت جمع میکنم یک زور برود 4-5 ماه در کاری که بعد ما کانال با پول کارکنی بخزونم و همش برای چی؟ به خاطر دسته ویدیویی که ما خواستیم که پرسماتر بگیره و مثلا اینترسنی گفته پرتافتن و همین خاطر بلوگر زنکو ویدیو خطونا پرتای خطا نکنین. مثلا یا ادسنس یا اکاونت دو ادسنس یا دو اکاونت یا ادسنس نکنین. یادش محکم شد ایش هم محکم میشود. خلاصه اینم خیلی همین بود قصه کانال تجمع شو و دوستانی که درباره زنک گفتن تماشابینو مال زنک دینبورا نرفتیم خبرگیری راستیگه میدونیم برای چی؟ برای که خیلی گفتم امریکا گفتن یاردم میکنیم گفتم یا برای یاردم کنم با بریم با کیروی خبرش بگیریم و ما ویدیو دیگه داشت ما یک چی دیگه درباره همین زنک نقل میکنیم که چه بچه‌های یوشی ماشینیک سوء استفاده کرده صورتای همین زنک مونده کارتای خودشون مونده پول جمع کردن. این را ما در ویدیو آینده شما میگم و همون نفرانی که امریکا نوشته دیروز چیکار من نمیدونم واتساپ بود اینستاگرام بود ماش ما را گم کردم دیگه نیافتم. خلاصه مرا یا های بگین و در اینجا ویدیو تمام میشه. دوستانی عزیز ویدیو پرگپ شد که انا همتون در صحتی سلامتی کراچی نغز مونید.